ассалому алайкум мардум тамошобинои канали Сауду ТВ, подписчикои муҳтарам. дар ки ҷое медонен? дар Душанбе. нигоҳ кунед инҷо ки ҷое. бозори Кушониён. ин маҳалларо дӯстон маҳаллаи Шодоби як мегӯянд. омадем абзораш мекунем, нигоҳ кунед. ман ҳозир кол маълумот метавонам дар борааш. мактабаш чодай, масҷид чодай, ваданасоз кадом тарафай, ҳамаша мегӯям дӯстон. хоб гирду атрофа бинен. ина дӯстон ҳамин ҳолат. ин ҳамин ҳолат ай дӯстон, нигоҳ кунед. ин ҳамин ҳолат. чизе ҳаст бояд открит бинен. оре ки чӣ хеле ҳамин омада ин ҳамин ҳолат айда. ина дӯстон азиз, маҳаллаи Шодоби як, шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи бозори Кушониён. дӯстони гиромӣ, ина рӯ ба рӯи бозори Кушониён. ана ваданасоз ки ҷо мешавад. ваданасоз домои ваданасоз ама шуморо нишон метавам. худто медонем ки мо дар ки ҷо қарор дорем дӯстон. ина домои ваданасоз, ина баланд баланд диден. хулосаи гап дӯстои азиз, масҷид шабинена, мактаб шабинен кадом тараф дай. баъдан абзора сар мекунем дӯстон. лайкоту намонен, дар канали мо подписатсия кунед. иншоалло ки канали бобаракате бачаҳо, чунки ҳар рӯза дар хизмати мардум. анами кирпич пухта қатӣ бардоштан, болоша маҳкам кардан. мактабай бачако. ҳамин мактаба пушташ масҷид мешавад. ҳастай масҷид. хоб иҷа Кушониён. раҳ уси ваданасоз далши варзоб. чӣ гуфтанем? ана ака нигоҳ кунед дӯстон. граница инамҷа мешавад. ина мехел граница. ина мехел граница. мерава. ина мехел. дар умум 6 сотиқ замин. 6 сотиқ замин. ина дӯстон барои ҳоҷатхона кандагӣ. пушти хонаро бинед дӯстои азиз. о дора, свет дора. ина дӯстон. ин ҳаминҷа границаи мо. ин ҳаминҷа границаи мо ҳай. ҳамин хеле мошин миянд дӯстон, нигоҳ кунед. мехлапад омадагай. мақсад ҳавлиро ҳамвор кардагай. ин тараф ҳавли стяжка бачаҳои азиз. ҳавли стяжка. хоб бо газоблок бардоштан тахтаҳоро, яъне ки кришара, барои криша тахтаҳоро чакидан, тайёр кардан. болош нопӯшонда дӯстои азиз. ина нигоҳ кунед. як хона чанд ба чанд? 1 2 3 4 6. 6 ба 1 2 3. 6 ба 3 бачаҳои азиз. 6 ба 3 хона. тиреза, дар. иҷа бо як хона дӯстон. ишам 6 ба 3 дӯстои азиз. ин ҳамин ҳолат хулосаи гап. хоб анаи тараф чӣ мешавад? бо шумо аз чӣ мегӯянд ҳавлера нигоҳ кунед, кадом состояниеда қарор дорад. ин ҳамин состоянии ҳавлӣ. иҷаро агар хоҳем пир мекунем, иҷаро паст мекунем. мақсад проекта хитон бо ташкил мекунем да. ин иҷада дӯстони азиз подвал кардагиянд. инҷа подвал кардагиянд. 3 та подвал. 1 та 2 та 3 та подвал бетон арматура хати. хоб иҷа чӣ мешавад бачаҳои азиз? мошин, раҳи мошин. ин иҷа барои гараҷи мошин дӯстони азиз. ина иҷа граница. ин ҳамин ҳолат бетон кардагиянд. бетон мекунем, бетон. ин ҳамин ҳолат дӯстон. дар масъалаи свет
ҳастаи об дӯстон ҳамсояҳо доранд. ҳамсоя об дора, не ки хона ози надора. агар ки маслиҳатҳо туғри бигира, овша мегзаронанд метаванд дӯстон. овша гузаронда метаванд. ана масъалаи нархш бача азиз. дар масъалаи нархи ҳамин хона бием. 620 000 сомон нарх бо муомила дӯстои азиз. 620 000 сомонӣ бо савдои созора дӯстон. фикр мекунам адрес фаҳмошид. хона киҷодай, бозори кишониёро ҳама дӯстон медонанд. ҳамаи мо медонем ки бозори кишониё дар ҳамин ваданасос, болои ваданасос мешавад дӯстои азиз. ай ин тараф ма ҳамин проектро нишон диҳам бо шумода. хишро нишон бутам дӯстон. баъд як хулоса да биен. харидор бошен агар занг занен. ина граница подвал гаражи мошин. ин ҳамин ҳолат 620 000 сомон бо муомила. марамад рақамош рӯи экрани шумо аз думи канали Саудо ТВ занг занен. дӯстои азиз, то ҳадди имкон фаҳмондум шумода. То ҳадди имкон фаҳмондум. ами Саудо ТВ опши 9 та сайт дора бачаҳо. барое ки баъзе хонаҳоро видео мекунам, ами 20 дақиқа 30 дақиқада мега ака савдо кардем. барои чи? барое ки залока гирифтан вай хона иншоалло савдо мешавад. ина дӯстон, ҳамин ҳолат дӯстои азиз. ватсапи маам рӯи экрани шумо. чӣ савол боша агар менависен, ба хотири савдо кардани хонаҳотон менависен, ватсапи акаунт рӯи экрани шумо. чизе ки дар кортонай оиди ҳамин хона, чӣ савол, чӣ ҷавоб метавонед ака хати масъя кунед. ҳамин хона арзанда ба ҳамин нарх ҳаст ё нест бачаҳо? кӯя комментария кунед. зиндаву сарбаланд бошед бачаҳо азиз.